ассалому алейкум дӯстон, шумо дар шабакаи нокаутиҷи қарор доред ва чанд лаҳза пеш турнири беҳтарини UFC 270 ба охир расид, ки ҷанги асосии турнир миёни ду ҷанговари вазни вазнин Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган баргузор шуд. Дар ягон ҷо бо ҳузури шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. дар Анахема штати Калифорния ҷанги асосии турнири UFC 270 баргузор гардид. Набарди Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган 5 раунди пурра баргузор шуд. дар аввал ҷанговарон бо эҳтиёткорона ба ҳамдигар зарба мезаданд ва пас аз раунди якум бошад ҷанговарон дигар ба ҳамдигар раҳм намекарданду зарба мезаданд. Сирил Ган бисёртар усули лоукик, яъне зарба дар поро истифода мебурд. дар 5 раунди пурра аз тарафи ҳар ду ҷанговар ягон нокдаун ба назар гирифта нашуд. аз 139 зарбаи задаи Фрэнсис Нгану 71 ба ҳадаф расидааст. аз Сирил Ган бошад аз 107 79 зарба. дар ин муҳориба дӯстон Фрэнсис Нгану на танҳо ғалабаро ба даст овард, балки ҳамаи мухлисони ММА-ро бо тейкдаунҳои олии худ дар ҳайрат гузошт, чунки ягон нафар аз ӯ ин гуна тейкдаунҳоро интизор набуд. 4 тейкдаун аз тарафи ҷанговари вазни вазнин. ин ҳайратовар аст дӯстон. агар шумо ин муҳорибаро тамошо накарда бошед, пас аз телеграм канали Нокаутиҷи даромада ба пуррагӣ бепул тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описиони видео ва комментарии закрепишуда қарор дорад. ҳамин тавр дар ин муҳориба бо қарори яковозаи доварон 48/47, 48/47, 48/47 дар вазни вазнин Фрэнсис Нгану ғалабаро ба даст овард. барои Нгану ин аввалин муҳофизати камарбанд пас аз ғалабаи Стипе Миочич мебошад. Сирил Ган бошад аввалин бохти худашро дар корномаи варзишии худ сабт кард ва ҳамин тавр рекорди ӯ акнун 10-1 мебошад. хуб дӯстон, ин буд натиҷаи ҷанги Сирил Ган ва Фрэнсис Нгану. пас аз чанд лаҳза дар барномаи Чӣ гап вомехӯрем, чунки ҳамаи ҷанговарон ин турнирро тамошо карданд ва фикру ақидаҳояшонро дар Твиттер гуфтанд. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. то барномаи Чӣ гап, хайр.